ассалому алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзоёни гурӯҳи ангур ва боғ. имрӯз ман қарор дорам 29 октябри соли 2022 дар лимонхонаи худам, ҳавлии худам ва ба шумо нишон медиҳам мандаринро. Як дарахти мандарин дар хонаи манам хел бастагӣ. Ҳамин мандарин аст. имсол бисёр хелаб аст. ҳолиам напухтааст. худо хоҳад як 10-15 рӯз пас мепазад ва ин мандаринҳоро мо худо хоҳад мехӯрем. ана ин аст мандарин, ҳамдиёрони азиз. инаш кабут аст, оли напухтааст. инаш зард шудаги якташо чинаами бед якташо чинда пуф кунем барои эксперимент. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. газда пӯстинро ман тоза карда партоям. ана ҳамдиёрони азиз, мандарин ҳамқа хушбӯи аст ки мандарини хонаи ман. ман пӯст кардам. ҳозир инчаша ҷудо карда мехӯрам. мана мандарин ниҳоят ба мазза. гуфтамонам ки мандарини навъи сухумский меган, чӣ меган шуку қавказда мерӯя. абхазский. ин абхазский мандарин аст, барои ки ман ино аз ҳамонҷо овардам. мана бинед. дар хонаи худотон мандарин кунед. зимистон болояшро мепӯшонед. тамом. ҳамдиёрони азиз, бо лимонро нишон медиҳам. дар даруни сатил хоҳишманд ҳамин лимон кадом хоҳад, агар ҳамин лимонро мефурӯшам ба ӯ ба ман занг занад ё нависад 1 2 3 4 5 6 7 8 лимон бастагӣ. мана ин ҳаст лимони фурӯши сатилба. анаваяш ҳаст сатилба. анаваяшам бастагӣ, бисёр бастагӣ. сатили зардба. мана бо мандарин ҳаст фурӯши. мана ин сатил да мандарини калон бурда да заминтон шинонед. ин пайванд кардаги худам аст. ман аз ҳаминҷа пайванд кардаги худам аст. 1 2 3 4 точка пайванд. ман инашам мехоҳам фурӯшам, холӣ кунам лимонхонаро, чунки ин лимонхона холӣ шуда ба ангурхона мубаддал мегардад. худо хоҳад. ана ҳамин сатилҳо, мана ин сатил ҳам инаш бисёр доштааст. 1 2 3 4 5 6 7 8 17 18 як 17-18 лимон доштааст. инашам мефурӯшам. хоҳишмандон муроҷиат кунанд, ман ба онҳо савдо мекунам. дар паноҳи худо бошед.